Сархати муҳимтарин хабарҳо. О признании Донецкой Народной Республики. Путин истиқлоли ду минтақаи ҷудоиталаби Украинаро ба расмият шинохт. Ғарб ҳушдор дод. Таркиш дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар Қубодиён 13 кас захмӣ шуданд ва якбора паст шудани қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон. Дуруд бинандаи азиз, хуш омадед ба барномаи навиди бомдодӣ. Имрӯз 22 феврал аст. Раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар як паёми телевизионӣ истиқлолияти Луҳанск ва Донетски Украина, минтақаҳои таҳти назорати ҷудоихоҳони зери ҳимояти Москваро эътироф кард. Ин кори ӯ норозигии Киев ва дариқҳои сарони НАТО ва Ғарбро ба бор овард. Путин рӯзи 21 феврал паёми худро бо имзо кардани ҳуҷҷатҳое ба поён расонд, ки дар он аз ҳадафҳои ҷудоихоҳон пуштибонӣ карда мешавад. Раиси ҷумҳури Русия дар паёмаш бе зикри далелҳо иддаои густурдаеро баён кард, ки Украина дар пайи дастёбӣ ба силоҳи ҳастаӣ аст, забони русӣ дар Украина канор мондааст ва нақшаҳои муайяне барои аз байн бурдани калисои православии русро дар қаламрави худ дорад. Вай гуфт, Украина як режими лухтакие аст, ки аз ҷониби қудратҳои хориҷӣ омехта бо сулолгариҳои олигархӣ идора мешавад. Ҳамчунин афзуд, НАТО тақозоҳои амниятии Москва аз ҷумла қонунгузории зидди ба НАТО пайвастани Украина ва баровардани силоҳу таҷҳизоти ин паймони низомиро аз кишварҳои Аврупои марказӣ ва шарқӣ комилан нодида гирифт. Ба расмият шинохтани минтақаҳои ҷудоиталаби Украина аз сӯи Русия вокунишҳои тунди кишварҳои ғарбиро ба миён овардааст. Олмон ва Фаронса дар баробари қудратҳои дигари ғарбӣ аз паёмадҳои ҷиддии ҳамлаи эҳтимолии Русия ба Украина ҳушдор доданд. Намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо дар умури хориҷӣ Жозеф Борел гуфт, агар Владимир Путин ба ҷудоихоҳон истиқлол пешниҳод кунад, иттиҳод ба зидди Русия таҳримҳои нав ҷорӣ хоҳад кард. Дар ҳоле ки Путин суханронӣ мекард, сарвазири Бритониё Борис Ҷонсон такроран гуфт, Русияро бастаи таҳримҳои азим дар пеш буда метавонад ва ин иқдоми Путинро нақси ошкорои истиқлол ва якпорчагии Украина номид. Тибқи наворҳое ки шаби гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуд, нерӯҳои Русия вориди Донетск шуданд. Хабаргузориҳои байналмилалӣ ба нақл аз нерӯҳои Украина дар хати пеши ҷабҳа дар шарқи Украина навиштанд, гулӯлаборони мавзеи онҳо аз тарафи ҷудоихоҳон шиддат гирифтааст. Пойгоҳи хабарии Блумберг навишт, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳоли берун овардани ҳамаи кормандони намояндагиаш аз Украина аст. Ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва давоми рӯз барои шумо иттилои бештар пешниҳод хоҳем кард. Бар асари таркиш ва сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Ориённефт дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон 13 кас захмӣ шуданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, ҳодиса пас аз зуҳри 21 феврал дар натиҷаи таркиши зарфи нигаҳдории гази моеъ сар задааст. 7 мошини сабукраф зарар дида, 2 чорвои калон талаф ёфтанд. Гуфта шудааст дар эъломияи Вазорати корҳои дохилӣ. Пештар манобеи Радиои Озодӣ дар бораи бистарӣ шудани дасти кам 6 кас дар шифохонаи ноҳияи Қубодиён гузориш доданд. Онҳо вазъи яке аз захмиёнро вазнин арзёбӣ карданд. Вазорати корҳои дохилӣ дар бораи вазъи маҷрӯҳон ишора нанамудааст. Рустам Қарахонов, масъули идораи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Қубодиён, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳоло сабаби сӯхтор маълум нест. Дар Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳам гуфтанд, ки сабаб, гунаҳкор ва зарар муайян карда мешавад. Дар гузашта дар вилояти Хатлон чанд ҳолати сӯхтор дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ сабт шуда буд, ки дар натиҷа ба хонаҳои мардум зарар ворид карда, чанд нафар ҳам осеб дида буданд. Дар рӯзи ҷаҳонии арҷгузорӣ ба забони модарӣ дар Тоҷикистон ба забонҳое таваҷҷӯҳ мекунанд, ки сокинони кишвар онҳоро забони модарии худ медонанд. Соҳибназарон мегӯянд, бе донистани забони модарӣ омӯхтан ва корбурди забони расмии кишвар душвор аст. Дар Тоҷикистон забони расмӣ ва давлатӣ забони тоҷикист, вале даҳҳо забони дигар вуҷуд доранд ва танҳо бархе аз онҳо дар қонуни забони кишвар номбар шуданд. Ба сурати умум қонунгузории Тоҷикистон истифода аз забони модарӣ ва дар баъзе мавридҳо омӯзиш ва таҳқиқи онҳоро роҳандозӣ кардааст, вале чунин имтиёз на барои ҳамаи забонҳо ҷой дорад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Шаҳлои Абдулло ва Искандари Фирӯз. Забони помирӣ барои ин рӯзноманигор ҳамчун забони муошират бо атрофиён истифода мешавад. Мегӯяд, барои суҳбат бо ин забон ҳеҷ гуна маҳдудиятро намебинад. Танҳо маҳдудияте ки ҳаст, маҳдуди донандаи ҳамун забон ҳаст, ки ӯ чӣ қадар арҷ мегузорад ба забони худаш, не ба забони худаш, ки оё ҳамин чӣ барои ман зарур ҳаст, дар кор ҳаст ё ки не. Чун дар зиндагӣ, дар кору дар намедонам ки дар пешрафти зиндагиаш барош камтар зарурат мешавад ки бо ҳамун забон суҳбат бикунад. Ин забон фақат забони хонаводагӣ ҳасту забони маҳаллаш ҳасту забони пайвандонаш ҳаст. Дар Тоҷикистон, ки забони тоҷикӣ мақоми забони расмиро касб кардааст, ҳамчунин даҳҳо забони модарӣ мавҷуданд, ки аз ҷумла узбекӣ, русӣ, забонҳои помирӣ, яғнобӣ, қирғизиву туркманӣ аз машҳуртарини онҳоянд. Соҳиби забонҳои ғайритоҷикӣ мегӯянд, дар муоширати хонаводагӣ барои истифодаи забони модарии худ душворие надоранд, аммо таваҷҷӯҳи давлат ва ҷомеа ба ин забонҳо кофӣ нест. Ҷонибдори он ҳастам, ки на ин ки давраҳои томактабӣ, аммо бештар аз он ҳам ҳама синфҳои ибтидоӣ бояд ки лоақал як соат ё ки 2 соат дар ҳафта забони модарии худашона биомӯзанд, чунки дар оянда бояд ки ин забонро ҳифз бикунанд ва оно эҳсос кунанд, ки ҳамин забонам ба ҳуруф хат дошта бошад. Волидайни ин хонавода солҳои 30-уми қарни гузашта аз водии Фарғона ба Тоҷикистон барои рушди пахтакорӣ муҳоҷират карданд. Тӯли солҳои гузашта ин мард забони модарии худ, яъне узбекиро дар мактабҳо ва ахиран дар Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон таълим додааст. Ӯ яке аз муаллифони китоби дарсии забони узбекӣ барои шогирдони синфи 6 мактабҳои миёна аст ва ҳоло низ кӯдакони узбектабор барои омӯзиши забони модарии худ аз ин китоб истифода мекунанд. Ба бовари ӯ, дар баробари арҷ гузоштан ба забони давлатӣ набояд забони модарӣ низ фаромӯш шавад. Вақте ки 2 сола, 3 сола шуд, забонаш баромад. Дар ҳамин шароити оила забони узбекӣ хоҳад нахоҳад ақлашро мерасад, ёд мегирад. Баъд оҳиста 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 пур мешавад. Баъд мактаб бирафт, забони тоҷикиро мегузоранд, забони тоҷикӣ ба мехр муҳаббат мемонад. Баъзе аз намояндагони ақалиятҳои миллӣ бо нигаронӣ аз муҳоҷират, аз коҳиши теъдоди донандагони забони модарӣ суҳбат мекунанд ва мегӯянд, ҳифзи забони модарии худи онҳо ба маротиб душвортар шудааст. Бинандагони азиз, шакли комили ин гузоришро дар саҳифаи Озодӣ Видео тамошо кунед. Танишҳои афзоянда миёни Русия ва Ғарб бар сари Украина ба бозорҳои молӣ ҳам зоҳиран бетаъсир намонд. Аз ҷумла нархи як бушка нафти навъи Брент ба $97.37 расид. Дар 8 соли ахир ин баландтарин нархи нафт ба ҳисоб меравад. Баъд аз муроҷиати Владимир Путин дар бораи ба расмият шинохтани 2 минтақаи ҷудоиталаби Украина, қурби доллар дар баробари рубли русӣ шабонарӯзи гузашта 3.5% боло рафта, $1 аз 80 рубл гузашт. Зимнан нархи рубли русия ҳам дар шабонарӯзи гузашта дар Тоҷикистон якбора поён рафтааст. Агар дирӯз 1000 рубли русӣ ба 149 сомонӣ баробар буд, пас имрӯз 1000 рубл ба 144 сомонӣ баробар аст. Арзиши доллари амрикоӣ бошад назар ба сомонӣ бетағйир мондааст. Бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 22 февралро фаро мегирад. Шаби 21 ба 22 декабр дар Тоҷикистон ва ҷаҳони форсизабон чун шаби Ялдо ҷашн гирифта мешавад, чун ин тӯлонитарин шаби сол мебошад. Шабе ки дар гузашта аз муҳимтарин ҷашнҳои мардуми ориёии нажод ба ҳисоб мерафт ва дар қатори Сада, Меҳргон, Наврӯз ва Чаҳоршанбесурӣ ҷашн гирифта мешуд. Таърихшиносон мегӯянд, ҷашни шаби Ялдоро имрӯз бештар кишоварзони тоҷик таҷлил мекунанд. 22 декабри соли 2016 дар Кодекси ҷиноии Тоҷикистон аввалин бор ҷазои нав ҷорӣ шуд, ки барои сафед кардани терроризм ном гирифт. Аз 5 то 10 соли зиндон ба онҳое таҳдид мекунад, ки ба қавли мақомот аз роҳи шабакаҳои иҷтимоӣ ё расонаҳо амалҳои ифротгароёнаву террористии дигаронро дастгирӣ мекунанд. Ин банди қонун аз он ҷиҳат мавриди интиқод гардид, ки дасти мақомот барои ҷазо додани нафароне, ки назари худро дар бораи дурустӣ ё нодурустии ҳукми дигар маҳкумшудаҳо аз рӯи ин модда нашр мекунанд, дароз шуд. 22 декабри соли 2019 Чоршанбе Аловатов, овозхони ҷавони тоҷик, дар мавсими аввали озмуни минтақавии Central Asia's Got Talent пирӯз шуд ва 26 ҳазор доллар ҷоизаи асосии озмунро соҳиб шуд. Пирӯзии ӯ дар пайи овоздиҳии сокинони минтақаи Осиёи Марказӣ ба даст омад. Бинандаи азиз, ба поёни барномаи Навид расидем. Барномаи баъдии мо 3 соат пас тақдими шумо мешавад. Барои ҳамин худоҳофизӣ намекунем.